Ассалому алейкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷе ва мухлисои бачаи Ачкидор. Бардуи азиз, апашко ҳама каса созаин тинҷаин саломатиётон хубай вақтотон хушай зинда бошени. Имрӯз 29 майи соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 124 сомонӣ. Фаҳмиди бачаёча? 1000 рубл 124 сомонӣ дар ҳами числа. Дар имрӯза видео мошинҳои арзон, мошинҳои қимат, хулоса ҳар хела мошинон мисол мошино морӯӣ кардагиян. Оз барои шуморо нархақошон агар мезанем марҳамат то охири видеоро тамошо кунед. Хайфоратон ки ҳами канали ма ягон рӯз мошин, хона, квартира, магазин ё мисол ягон чи дига бихарен, канал да подписатсия кунед, ки мисол ма видеои нав дар YouTube модам, телефони шумо да мерава. Подписатсия кунед, подписатсия кунед, подписатсия кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай. мошиноро дидед? ها دیدم. ширкати Бахтиёр Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدید. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میآمده. ана ки бачаёча тасмачаи бехатария бибанд ки 160 зиёд мерем, хая ки ягон ҷуда дилат ҳавоӣ нашава. Бардуи азиз, Opel Vectra A соли баромадаш 1994 ай. Бардуи азиз, соли 1994 мошин куклай. Сӯзишвориш бензин, мотораш 1.6, коробкаш механика, ҳуҷҷатош 4 моҳи дига утилизатсия дора, балонош нав пачкай мега, хадавоиш зури бад айцуни азиз. ана мошин мақсад ягон кор надора, краскашам свежи айцуни азиз, умуман мисол краска талаб нест. ана хадавоишам зурай, балоношам навай, ҳуҷҷат 4 моҳ дора, утилизатсия дора. хулоса мошини беҳтарин айда. касе мошин харай ина мегирӣ ки мисол метавонӣ ки бигирӣ ягон ана падарда падаркаш кунӣ. нархи мошин 32 000 сомон дар шаҳри Бохтарай. марҳамат занг бизанед, номерош WhatsApp дора. бачаёчая бор дига дар ёдот биёрам ки ту канали Саудотеҷеро тамошо кардесӣ. барандаи имрӯза Саудотеҷе, яъне ки бачаи Ачкидор. бардуи азиз, Мерседеса бераҳмаш. Мерседес зайчик будай, соли баромадаш 1997 сол ай. бардуи азиз, 97 сол. сӯзишвориш бензин ва газ евро 4 дора. мотораш д, коробкаш механика. утилизатсия доштаи, ҳуҷҷатоша мегая маслиҳат мекуне, мега мисол нашод ҳуҷҷатош чақчақ мекуна. хулоса балонош 70-80%, хадавоиш созай, 4 дараш электропакет, кондисионер дора. мошин бардуи азиз дар шаҳри Бохтар, нархи мошин 42 000 сомонӣ. бовар кунед, Мерседеса нархи Opel фурӯхтесай. хай медонен охи касе Мерседесай кардагия дига намефора Opel да бишина. бовар кунед бардуи азиз, Мерседес зайчик 42 000 сомонӣ. салони дрынша тамошо кун, мегӯй ки ҳозир дрни салонаш бидрома бишинам. ва пули русӣ чанд қамаша дар экран нависагим, номерои телефонаш WhatsApp-ам дора. срочни занг бизанен, бовар кунен туи тағоида анами мошин қатӣ бигард. мошин любой ҷо мерава. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соҳ саломат бурда меёрам. бардуи азиз, ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин айцуни азиз. и яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор айцуни азиз одами хубай муомила мекуна. нархи граница бардуи азиз гарени арзон шудагиай. фақат шумо бардуи азиз ҳами рақамҳо да занг бизанен, да ин рақамҳо WhatsApp ам дора. нархи граница гарени
арзон шудагиатсони азиз занг бизанем мегӯянд ки номероро ай канали Саудо ТЖ гирифтам ба шумо скидка мекунам. чақчақҳои Саудо ТЖ давом дорад. Бардуи азиз 5 миллион да омадем. Бояд 5 та лайк, 5 та комментария фасон бинависед дар ҳамин видео. Бардуи азиз Opel Astra G соли баромадаш 2003 ай. Солҳои навшай. Сӯзишвориш бензин ва гази Евро 4 кор мекунад. Мотораш 1.616. Коробкаш механика. Балонош 80-90% ҳастай. Ҳуҷҷатош то моҳи ноябра. Утил дора. Полни нахадуай. Анадсони азиз мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Нархи мошина ҳами яка гуфта ки 65000 сомонӣ бигӯ. Семчкахиро занг назанем. Бардуи азиз соҳибаш илтимос кардагия ки беҳуда занг назананд. 65000 сомон мошин дар шаҳри Кӯлобҷон. Марҳамат занг бизанед. харидори аниқ неки. бачаё ча агар ягон чи барои фурӯш дошта бошӣ якм комментария нигоҳ ки номерои WhatsApp ма ҳастаи. Бардуи азиз Opel Astra F меганаш ин мошинора. Opel Sedan не. Opel Astra F дар кузефи Sedan. соли баромадаш 1992. Сӯзишвориш бензин, мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. соҳиб мошин фақат гуфтагия ки ҳуҷҷатош будшидагия. Дига маълумотош навистагӣ нест. харидори аниқ занг мезанен аз соҳиби мошин маълумоти пуррара мегирен. Бародарҷоно, мошин қарор дорад дар ноҳияи 5. нархи мошин 10000 сомонӣ. нархи як iPhone ана 14 меган ё 15 Pro Max. 10000 сомон успед ки мошина бихар, телефона не. ихели нархи навора фақат дар ҳамин канали Саудо ТЖ бачаи очкидор мебинен. барои амои поён дар кнопкаи подписатсия ку амора бижиқен. Бардуи азиз Toyota Camry 2 солаш 2008. сӯзишвориш бензин, мотораш 2.4, коробкаш автомат. соҳиб мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, утилизатсия дорад. документош 7 моҳи дига 4 баллони нав, мониторам доштаӣ. Бардуи азиз нархи мошина 65000 сомонӣ мега бо таргават, яъне ки арзон мекунам. хоҳиш мекунам ай ҳама числаи видеоро нигоҳ кунен, барвақттар боша баъд занг бизанен. имрӯз 29/05/2025. 29/05/2025. числаи видеоро нигоҳ кунен, барвақттар боша, харидоро занг бизанен. мегзарем ба эълони навбатӣ. Бардуи азиз Opel Astra G соли баромадаш 1999.
сӯзишвориш бензин ва газ кор мекардай. Ана рангаш сафед зуни азиз кузовша хечибе гуфтагиай абё мотораш 1.6 коробкаш механика. Соҳиби мошин маълумот дагиай. Мотораш 100%, кондитсионер 100%, коробкаш 100%, 1 сола ҳуҷҷат дора. Ана дар роҳи пеш бардорои азиз электропакет утилам доштаи. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки пойтахт. Дар нархи мошин 45000 сомонӣ. 45000 сомонӣ бадрои азиз метавонем ки Opel Astra J-ра бихарем. Харидори аниқ занг бизанем. ханам хеле бачаюча гал хор доштата надонистӣ. И чақчақҳои савдотеҷера ҳар кас кардан наметавонад. бовар кунед бадрои азиз. настроение созай камкам қаттион чақчақ мекунем, суҳбат мекунем ки ами шумо мисол бисёр дар кор омадагӣ бефара ами чақчақҳои мо каме ам боша ҳаловат барена. Мошинои мисол ба хости дили хитона бихарен ё мисол хонаҳои ба хости дилтона бихарен. Бардорои азиз мо як рӯз пас мисол ами каналда хонаҳои фурӯшӣ мошинои фурӯшӣ мемонем. Хоҳиш мекунам ай ҳамат дар канал подписатсия кунен, лайка биҷиқен ва мисол касе меҳмонем подписатсия кунен. Агар YouTube то мисол часпида ё мисол нашава тамошо карда ба VPN тамошо кунед намечаспа. Инаи номерои ма ягон кас мисол ягон хурузи фурӯшӣ дошта боша, ягон мисол дакани фурӯшӣ дар WhatsApp-аш равон кунен. Хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.